Ассалому алайкум мардум, балечкои канали Сауду ТВ созен хубе Насрино ҳама тенҷай. Ирӯз 6 мартай соли 2024 ҳазор рубли 120 сомонай. Ҳама каса лайкора мезанем дар канали Сауду ТВ подписатсия мекунем, наврора жад мекунем. Ирӯза навор дорем Daewoo Nexi ҳастай, Lada Priora ҳастай, Opel Astra G ҳастай, Opel Astra F ҳастай, Vaz Priora, Prespadbarchik ҳастай, Mini Combino ҳастай, Toyota Wish ҳастай, Toyota Mark Zio ҳастай, Volkswagen Golf ба хотири шумо ҳастай. ҳами хечбек беҳад фасони арзонай. навора бо диққат бачаҳо гӯш кинед, маълумотро гӯш кинед, кадом мошини маъқулай занг бизанем барои бихарен. ша барои реклама баъда муроҷиат кинед. замин, хона, мошин ҳами чизе боша мо рекламаш мекунем. YouTube, TikTok, Instagram да савдо карда метем. дар комментария нависен кадом мошин шумо дар маъқулай, мо навораш мекунем, дар навораи байнақ дохоат эълон асар мекунем бачаҳо. салом алайкум дӯстони азиз. агар ба шумо регистрация лозим бошад дар город Подольск семоҳа регистрация мекунам акамон 7000 рубл. касе аз номи канали Сауду ТВ гап мезанад бо арзон ҳам мекунад. рақамашон +7 3 тана толку WhatsApp шуна бачаҳо муроҷиат кунед, ёки +7 995 WhatsApp ёки телефони дастӣ. марамат занг бизанед, арзон мекунад аз номи канали Сауду ТВ. азиз акалар, силар агар регистрация керак bo'lsa, uchlik registratsiya 7000 rubl. raqamlarim +7 999 толку WhatsApp, +7 995 WhatsApp или telefonlari. 3 oylik registratsiya 7000 rubl. город Подольскda. марамат муроҷиат qilinglar. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки дар шаҳри Ваҳдат соли 1994. 22000 сум нарх, мотор 1.6 коробкаш механика, толку бензини холӣ. рақамҳои +7 ахираш 71 WhatsApp шунай занг бизанед, маъқул боша рафта бигирен. балонои пеш 100% аз қафош 60% мега, хадавоям 70% қариб. то моҳи октябра мақсад чӣ меган документ дора. мошин ягон ҷо задагӣ пусидагӣ нестай гуфта қайд кардан соҳиби ҳами хечбек дӯстон. рақамҳои WhatsApp дар занг бизанед, маъқул боша рафта бихаренаш. 22000 сум, шаҳри Ваҳдат, солиш 94 сол, мотори 1.6 коробкаш механика. марамат занг бизада рафта бихар, маъқул боша. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастай ки дар ноҳияи ҳамадонӣ солиш 1996. 20000 сум мега, бо савдои хубам дора. мотор 1.6 коробкаш механика ҳай, газ, бензин, сӯзишориш. рақамҳои телефон дастӣ ёки WhatsApp ахираш 11. балоно 50%, документош 6 моҳи дига ҳастай. хадавои нав, краска миёна, мотор созай хулоса. трешина мақсад надора гуфта, кам трешина дорад бахшиш. бо камтар дига муомила ҳам мекунем меган. краскаш каму беш трешина дошта дӯстон азиз. алиш намешавад, толка сум дар кор бо нархи 20000 сум савдо мешавад. марамат кинед дӯстон, занг бизанед, маъқул бошад бахаренаш. кадом мошине ки маъқулай, рақамҳои худаш занг бизанед бачаҳо, барои маслиҳат карда бигиренаш. хоҳишай ҳаматон ҳамин навори мада ҳозир лайк бизаненда дар канали ма ҳамин мошин нахаринам подписатсия кунен. наворои баъдна хона мешавад иншоалло. як рӯз хона, як рӯз мошин. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Wish ҳастай ки дар ноҳияи восеъ қарор дорад, солиш 2010. дар деҳаи Ҷаврез меган, аму тарафода хулоса будай. фурӯхта мешавад бо нархи 110000 сум. бензини холӣ, мотор 1.8 коробкаш автоматика. мошинча автоматика, состояние чотка, зури бад. ами 3-1, 4-6, 19, телефонои дастӣ ёки 988 ахираш 56 WhatsApp шунай муроҷиат кунед бачаҳо, занг бизанед, маъқул боша бигирен. аз номи канали Сауду ТВ занг занед, арзонтон мекунам. 110000 сум бо савдо ҳам дора. ҳолаташ аҷоиботи баҷай. мешини ҳай мекунӣ, мегарди, 1 сола ҳуҷҷат дора. балоно нав, краска сафед, харошидагӣ, задагӣ, пусидагиша қайд накардан мақсад нестай. хадавои созай, чотки ҳай, алиш намешава, сурош аз сум дар корай. мошинча просто бомба бачаҳо. занг биза, бара бихаршина. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ.
Toyota Mark Zio ҳастае ки соли 2008 сол дар ноҳияи Қумсангир нархша 100,000 сум мега бо савдои хубам дора. Мотор 2.4 автоматика, газ, бензин меган, ҳами хел қайд кардан. Аки рости бачаҳо бо ҳами зушураш як бор дига пирсен, чунки модам хеле гуфтан, может би хатоам боша кам бешака. Рақамои 938 30 26 22 WhatsApp шунай мошин мотор коробка ходовой 100%, чихелои хушузаги старт стоп. Алиш бо ягон Camry боша, алиш мекне меган. Алиши бо Camry бачо занг базанен, иҷа камта сурато хирай. Бо муроҷиат кунед WhatsApp шунда суратои чотка роитон мекна. Меган ки задаги пусидаги надора старт стоп. Алиш бо Camry 4 балон нав хулас без камбуди. Неки ҳамиқа камбуд ҳуҷатош бучидаги ин ҳамиқа проблем бачо. Занг базада маъқул боша. Биги барои реклама дар боло имо WhatsApp муроҷиат кунед бачо. Мо реклама мекунем, рӯшта мегзорем иншоалло. Мегзарем ба панҷум эълони рӯза. Мерседес сечка ҳастае ки дар шаҳри Душанбе 65,000 сум мега бо савдои хубам дора. Солиш 2000 сол, бензини холӣ, мотор 2.4 коробкаш механика. Инами сечкача баҳри шумо шидагай. Неки бачаҳо срочна, фақат срочна. Касе мехара савдои хубам дора. Пробегаш 360,000 километр. Алишам мешава мошини хар боши, конкретни одам. Рақамои WhatsApp, телефони даст занг бизада маслиҳат мекунем. Мегам бо муомилаи хубам дора. Мошин мошинчаи созай. Ягон мошини арзон боша, болош мада мега сумбута алиш мекунам. Инамиқа вариантора дӯстон пешниҳод кардагиян. Зангават кунен, бо суратҳои иловагӣ шароитон мекуна. Мақсад маълумоти пирраша мегантон маъқул боша мерен мегирен. Дискои фасон, краска тоза, просто мошинча зури бад. Мегзарем ба шашум эълони рӯза. BMW 5 любителош ҳамҷа бошен дастура бардорен. Ноҳияи Турсунзода мега 45,000 сум нарх. Солиш 97 бензини холӣ. Мошинчара бинен, просто дам бигирем бачаҳо. Савдо ТВ мошинои зур навор мекуна. Фақат тамошо кунен. Бензини холӣ, моториш 2, коробкаш механика. Рақамои WhatsApp охириш 98. Ёки телефонои дастӣ 993 ахириш 56. Телефонои дастӣ ҳай. Муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ бо арзон мекунанд. BMW 5 ай бачо, BMW 5. Марамат занг бизан маслиҳат кун. Рустиам бачо наворо маъқул боша, агар дар комментария ҳатман Савдо ТВ ба пеш нависенда, лайкора биҷиқен, дар канали ма подписатсия кунен, зангулаша висе кадамонен, зури бад мешава. Вақти навора дар YouTube партофтем, SMS автоматӣ мерава шумода. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мини комбайни туркӣ ҳастае ки дар ноҳияи Шаҳри Нав меган. Мини комбайн сайри замин мебаренда, мақсад гандума мехӯронем. 75,000 сум мега. Рақамои 904 WhatsApp дорад. Дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. Бункирдорай мақсад. ҳаҷми бункуруш 600 кило гандум мегира. Балоно 80%. Ҳама намуд трактор қатъӣ мега истифода бурда мешава бачо. Дар любой трактор мақсад пайваст кунен, заводид мекуненда, кортона дарши давом метен. Занг биза бача маслиҳат ки 75,000 бо савдои гизала ҳам дора. аз номи канали мо фақат неки. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки солиш 92 сол, шаҳри Душанбе мошинчада гарин расход кардаган, то танировкарам задаган. Да нигоҳ кунем бачаҳо. Ака ойнош сияй ду тарафи дарда. Дар шаҳри Душанбе 35,000 сум нарх. Бензин, газ, балоно тоза, мотор 1.6, коробкаш механикай. Мошинча, ами мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. То ҷое ки ма дидестан дар рӯи экрани телефони худам краска беҳад маъқул шуда, дили ҷигараша занг бизада бибин маъқул шава, агар бигид бара ҳайкала бигард бача мақсад. 92 сол, дар шаҳри Душанбе 35,000 сум, газ плюс бензин, мотор 1.6, коробкаш механикай. Марамат муроҷиат кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. лайки чандама зада бошӣ, ҳатман банавис ки ман лайки 10, 500, 300 задам.
Daewoo Nexi ҳастае ки солаш 1996 тарафҳои Кони Бодомда қарор дорад. 23000 сомон нархаш. Бензин плюс газ, мотор 1.6, коробкаш механика. Рақамҳои 718 08 4 ахираш 4 телефонҳои дастӣ занг бизанед, маслиҳат кунед. ҳамин Nexi бачаҳо дам 23000 меарза ё не? То ҷое ки мо медонем маълумот омагай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мақсад созай зури бадай 23000 арзиш дорад ё не? ҳатман дар комментария нависед бачаҳо. Nexi хароб марамат кунед, муроҷиат кунед, маъқул боша. Рақамҳо шамодем ахираш 4 занг бизанед, барем бихаренаш. мегзарем ба даҳам пресс-подборщик бачаҳо. Пресс-подборщик ҳастае ки российский дар ноҳияи шаҳри Нав қарор дорад. истеҳсоли Русия дӯстон 40000 мега бо савдо ҳам мешавад. касоне ки хоҳиш кардем ки пресс-подборщик навор кунем, ҳамеша роӣ кардан дӯстон, ина марамат кунед, барем бихаренаш. рақамҳои 94 ахираш 363 ватсап шунай дар шаҳри Навай рафта бихарен. дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. балоно 80% бо савдо ҳам мешавад. савдо дар пеши ҳами техника дар ноҳияи шаҳри Нав. марамат кунед, занг бизанед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастае ки солаш 1994 баҳри шумо шудагиай дар шаҳри Душанбе. 15000 сум нархаш. Бензини холӣ, мотор 1.6, коробкаш механика. дӯстони азиз, занг бизанед, маъқул боша, рафта бихарен. рақамҳои 902 55 77 07 телефонҳои дастишонай муроҷиат кунед дӯстон, маъқул шид, рафта бихарен. ҳатман ва ҳатман дар комментария нависен ки дар навори баъдина аз кадом маркаи мошин зиёдтар мо видео кунем. иншоалло мо комментарияра ба назар мегирем, да рӯи мнени шумо мо навор мекунем. дӯстон нависонен, худо хоҳад мо пешниҳод мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Lada Priora ҳастае ки баҳри шумо солаш 2015 сол. рақамҳои 2 4 747 телефонҳои дастӣ, шаҳри Душанбе 54500 сомон нарх. дискои фасон, краска тоза, мошинчада гарин расход кардан 88 77 00 QQ рақамош падарка баҳри шумо. бензини холӣ, мотор 1.6, коробкаш механика. срочно ҳамаи расходош кардагия мега. мақсад камбуд надора. любой ҷош навай. самбуфер задагӣ, қонуну қоида кардагӣ, метони ҳай карда фақат гулят карда бигардед. дӯстон, барои реклама дар боло имо ватсап мондем, муроҷиат кунед. чизе боша мо иншоаллоҳ дар YouTube канал, TikTok, Instagram ҳаракат мекунем, реклама карда фурӯшда гузорем. агар дошта бошем ватсап нависем, рафта навор мекунем, ки видеош рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Volkswagen Golf ҳастае ки солаш 1998 сол. шаҳри Душанбе 32000 сомонӣ нарх. любителиёш ҳамҷо бошен, агар марамат гӯштин рако. 32000 мега бензин, газ, мотор 1.6, коробкаш механика. мошинчаи шаҳри Душанбе да фақат гаштагӣ. дар ҳолати хуби техника аст. айни ҳол камо беч корҳои меличӣ дора мега. харидори конкретно боша, бо арзон ҳам мекунем. биёбин, маслиҳати хуб мекунем. маъқул боша агар мехариш. 32000 сомонӣ бо савдои гаринӣ ҳам дорад. беҳуда занг назанен. ҳамон нафарое ки конкретни харидорен, ҳамон одамо муроҷиат кунем, бо арзона мешон мегам. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастае ки солаш 2012 шаҳри Хуҷанд 90000 сомон мегам бо савдо дора.
дизелай мотори 1.7 коробкаш механика. рақамҳои ахираш 55 телефонои дастӣ. ҳамаи наворотҳояш кор мекунад, мега ҳастай хулоса. мошинча фул. зури баъд балоно 80%. харидори конкретни занг занен савдо дар назди ҳами астраҷӣ 90,000 сомонӣ меган. савдои хубам дорад дӯстон. мошинча тоза, дарун берун пони тозаи баъд, зури баъд, кузов зури баъд. мақсад ҳама тарафа қонуну қоидааш қатъияй дар шаҳри хуҷанди бостонӣ айни ҳол қарор дорад. метавонен дӯстон занг бизанен. краска тоза, 4 балон, зури баъд, состоянии мошин чоткаи бадай. хеле задагӣ, пусидагӣ, харошидагиша қайд накардан. меган мошинча вагонай, фақат вагон. чӣ хеле ки шумо хостен, кадом мошине ки маъқул буд ҳаракат кардем, пешниҳод кардем бачаҳо. хоҳишай ҳаматон, агар хоҳем ки канали моро дастгирӣ кунен, ҳамин я лайки бепула бизанен, я дастгирӣ калон мешава. агар подписатсия кунен, зангуларо виса кунен, бо зури баъд мешава. барои реклама ҳатман муроҷиат кунен. мо ба хотири шумо навор мекунем. видеонавора поделитса кунен, навори баъд на хонаҳо мешава, маъқул боша тамошо кунен. дӯстон азиз, хай худона эҳтиёт кунед.